салому дуруд ба якояки шумо ҳамдиёрони азиз ва хусусан онҳое ки ин лаҳза навори моро тамошо намуда истоданд. мо дар арафаи анҷомёбии яке аз моҳҳои пур аз хайру баракат ва моҳи мубораку фархондаи рамазон қарор дорем. Ба ҳамагон маълум аст ки соли равон ҷомеи ҷаҳонӣ ва хусусан мардуми сарбаланди тоҷик аз ин моҳи муборак дар марҳилаҳои истиқбол намуданд ки ҳамагон бо бемории сироятии коронавирус мубориза мебаранд. пайдо ва паҳн гаштани ин беморӣ барои ҷомеи ҷаҳонӣ паёмадҳои ноговор ва мушкилиҳои зиёдро ба бор овард, вале шояд ин ҳам як ҳикмат аст ва табиӣ аст ки ин марҳилаҳо низ пушти сар хоҳад шуд ва муҳим мо таҳаммулпазир бошем ва бурбору худогоҳ то тавонем меъёрҳои зарурро риоя ва ин мушкилиҳоро бо матонату сабурӣ пушти сар намоем. умед мекунам ки дар ин моҳи шариф ҳамаи мо бо нияти холис аз сидқи дил барои тинҷиву амони ободонии диёр ва ҳарчи зудтар рафт шудани мушкилиҳое ки ҷомеаи имрӯзаро фаро гирифтааст меҳнат кардем ва тоату ибодат ба ҷо овардем. умед менамоем ки ин моҳи муборак на танҳо ҳисси худоҷӯиву инсоф, инсондӯстиву ҳамдигарфаҳмии моро афзун сохт, балки ба саломатии мо, сиҳати рӯҳу ҷисми мо, офияти маънавии мо низ манфиати бешумор ато фармуд. дар ин лаҳзаҳои хос барои ҳар яки шумо хонаи обод, ризқи фаровон, тандурустӣ ва саодати рӯзгорро орзу менамоям. бигзор сулҳу субот, оромиву осоиштагӣ, файзу баракат ва фаровонии рӯзгор дар ҷомеа ва ватани маҳбубамон ҳамеша ҳукму фармон бошад. худо кунад ки бо баракати ин моҳи шариф ҷомеи ҷаҳонӣ дар мубориза бо бобои аср ғолиб омада дубора ба зиндагии осода ва рӯзгори осоишта даст ёбад. якояки шумо низ самимона ва бо сидқи дил барои ин арзишҳои воло, барои расидан ба ин арзишҳои воло дуо намоед ва ҳеҷ гоҳ рӯҳ афтода нашавед. ҳамватанони азиз, иди саиди фитр муборак бошад ба шумо азизон ва кулли пайвандону хонаводаатон. саломату сарбаланд ва шоду муваффақ бошед. худоҳофиз.